салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза аст. Анами намуд барашкора ҳама рангоша овардем. Анами цвета бисёр духтаро мепурсидан, надоштем духтаро, аллакай боз омад. 3 метрш духтаро хушру 90 сомонӣ. Салати цвет зард, сиёҳ, қариб ҳама рангаш ҳаст духтаро. Ҳамашонам овезон кадагинеса электрикам ҳаста духтаро хушру. Сери свет, фиолетови, нехали рӯшанаш, не цвети зард, аплесиновый цвет, закия цвет. Хулас рангош беҳад бисёрай. 3 метрш духтаро 3 метрш 90 сомонӣ бахшиш. Барборико будан духтаро 3 метрш 80 буд. Ё барошон паҳман духтаро 3 метр ё 90 сомонӣ. Расветкошо. Тиёмнасимиям дорем духтаро. Просто ҳамаш кушода нест нишон тиёмда. Ё тозаошам духтаро.